Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯзаи ин чизои шумо дар рӯи экран мебинед. Ин чизоро ба навор гирифтагим пешкаш шумо мекунем. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Ҳамун лайки бо бигира бародаро биҷақед ва бародаро илтимос ҳоли маблағ надорем ростига барои дига ҷора бирем ба навор бигирем. Сини вахш гилистони ҷора мо ҳамин ҷора ба навор гирифтаистем. Иншаалло ойлаг мо гирифтем. баҳри шумо мерем уҷорам ба навор мегирем. Худоа нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва лайка биҷақед бародаро. дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо, ба ҳама дард даво. ин телевизор чанди анакай простико? 1000 сомон. 32000 сомон. Тангиёши? Тангиёш ё 1800. Тангиёш 1800 бародаро. ин консонеро чанди? Bu kansana 2300. 2300 ё? 2400, 2500 har xilay. Men almin. 2300, 2400, 2500 ҳар хеле бародаро нархошу. ин газо чандиам? Газо 1800 то 2100. Хубиш турецкий 200. 200 турецкий. Хубиш мега 2100 сомон турецкий. 1800 сар мешавад. Консонеро неди дола алминчи дорам. ҳар хеле. Истрела машина чандай? Стрела машина 1300, 200, 400, 500. 1200, 1300, 1400. нархош ҳар хеле. ё чи? Духовкаш меган чи? Микроволновка 600, 700, 800. 600, 700, 800. ин нархош датанаш наистаги ана? Я хелоша. ина иш 180 сомон, иш 220 сомон. утка 160 сомон. ина иш 600 сомон сена. Ёсам 650, 680. ин стрела машинаҳои калон чандиян ака? ё чандияни калонош? Стрела машина фақат LG дорем. Ай 7 то 5000. Ай 7 6 кило, 7 кило 4000, 8 кило 5000. 8 килош 5000 ё? Сошати мебара мезана 3 соли гарантӣ дора корейский. 3 сол гарантӣ дора бародаро. 3400. 3 сол гарантӣ ҳаст. ин ҳамаш аз бозори ҳоҷи бозори Фаровона бародаро. занг занед иншаалло савдо мешавад. ин халденико чанд бошан акаҷон? Халденико инҷара миҷура ина. Ай 1100 сар мешад то 6000. ай 1600 сар то 3 соли гарантӣ дорана? 3 соли аё. ҳама чиз бародаро 3 соли гарантӣ аст. бо чиз меёбӣ. тамом чиз 3 сол гарантӣ. бародаро дугуношу. мақсад ё бо занг зананд хай арзоншон бекунед ака? бародаро занг занед ус арзон мешаванд ё. дубойташ навай 3 сол гарантӣ дорам. хай яке чанд чизеша ки напурсид нархоша бародаро занг занед. бародаро хучун мегӯянд ки нархош чанд аст чанд нест. 3 соли гарантӣ дорам. бародаро ё чандиян ака? ё чандиян ака ҷон? Ё ай 1800 то 1100. ай 800 ия ба филм 800 ша? Российский 1100 назва. Кори ҷам ё. ай 1000 ай 800 то 1200, 1300 ҳар хеле. 3 сол гарантӣ дорам. ҳамаи чиз 3 соли гарантӣ дора бародаро.
занг занед бо савдо мешавад. Ирама ин консанера яка? Консанера 3100. Миша 3100 меган. 3100 сум. Я бат фирма ине чем зуре. Иё, иш чанда? 2900. Иё 2900 меган. 2900. Иё ҳамаш 3 соли гарантия доранд? Ҳама чизе мегири ай магазин бародаро 3 сол гарантия ҳаст. 1 сол фрионда, 2 сол моторда. 1 сол фрионда, 2 сол моторда. ҳама чи гарантия ҳаст бародаро. Фақат занг мезани гарантия метиҳам ту. ин номеро телефон ту чанда нака? 909 05 68 05 бародаро занг занед аз номи канали мо гап занед иншоалло саҳбо ба шумо скидка мекунад. бародаро 700 сомон 600 сомон 600 стреляй машина. Стреляй машина чанди ака? 4700. 4700 сомон. 4700 1750. Бо савдо мешаванд ё? 1700 бародаро. 1450, 1030 сомон. Телевизор пластик ҳам ҳаст. ин телевизор чанди ака? 1200, 1800 ҳар хел аст ба фикр думай ё? ҳар хел астам бародаро. Савдо бо мешаванд. Занг занед бо савдо мешаванд. иё чиан? Ё барои детски, не барои чизмуни ҳар чиз. Тифало чандиян? Тифало чандиян? Эй, уток. О, мо. Ясад биш ҳар хелан. И халгинифои калон чи? 1700. Иё чи? иш 1500 бо савдо мешаванд. 1500 бо савдо мешавад бародаро. Занг занед бо савдо мешаванд. иё шамом нархана ё чхела? И калонош 3400 сомона. иё чандтай гарантия доранд? 1 сол? 1 сол ё 3 сол? 1 сол. мақсад 1 солда алиш кардан бепул ай. 3 сол мақсад ягон вайрон шид мебарам ёран ростиш мекунам бо мебаранд метиҳанд то бародаро. фақат занг занед савдо мо мешавад. иё чандиян? 350. 350. ишам халадиника чия? хануд мекуна боран ай пара мегири стаканда мезани бародаро. хуб беҳтарин. 3050 сомон ай иш. 3050. ин лустро чанди бошанд? инами ра чанди ай? и 500, и 600, ичи. Ака усман чанд ай? 250. Иш чи? 350, 250, 400. Иш чи? надоре ё? иёш чандиян? 250. иш чи ака? 400 сомон. бародаро занг занед бо савдо мешавад. ин халили 2250 сом. иш 2150. бо мега арзон мешаванд. консанеро чандиян ака усмон? консанеро 3000 установ кашқати. иш севсад? иш сев? иш севни мазор.
با سالون میشوند установка ё мақсад чанд гарантӣ доранд 1 сола ё 6 соли гарантӣ доранд и чанда гуфтӣ 200 установкаш қатӣ мебаранд установка мекунанд ё чи 350 400 ҳамаш бародаро дар бозори Фарғон ай гап мезанӣ иншоалло скидка мекунанд ака исмо номрои ҳамиҷа пасани кор мекунад каду чанданд 917 чанд 97 97 10 09 бародаро занг занед 917 79 85 16 занг занед бародаро иншоалло бу ба шумо скидка мекунанд фақат салом расонед бародаро халдинико 2500 сомонай 1300 иштиҳонумазор 2400 1250 халдиники майда иш калонай иш калонтар бу 2550 сум иш майдатара 1900 сум 2050 сум 2700 бародаро халдиника и консонеро чандин ака консонеро ака 12 кубаш устош қадри бараме часпонем ами нағз ака 2900 сум ба часпондан ҳамаш гаранти чанқа и дора 3 сол гаранти дора 2900 сум 1900 2900 сомон 12 кубаша чиам бародаро мебаранд мечаспонанд 3 сол гаранти кубаша 2750 часпонданаш бародаро 3 сол гаранти доранд халденико ҳамаи чизашам 3 сол гарантӣ ҳар хелая и телевизоро чандиян калоно шандиян калонош размери 50 ака 50 ая размери 50 3200 сом бародаро ин калонай 3200 сом размери 50 ба навош аст размери 43 айнаш 42 ака 42 ҳар ё 42 ё 1800 сом размери 1800 сом як сол гарантӣ дора и хал консонеро намуқана консонеро чанд фирма гаре аст ака ям дона селай сер грил и грил сер чи фарқи дора я грил бо качестваш нақстара бо я качестваш нақстара бародаро иёра чанд хай гарантӣ ай ёра 3 сол иша чи ушама кам 3 сол гарантӣ дораю масади мошиниш бо бақуата объёми 3 дар хона хона мегирам 2 дар хона ин вообще бу гизалаб даст бародаро ин фирма иё чи ин газои хела 60 ба 60 чанд сумай ин газои ка 2200 ёрам гарантӣ доранд ё то 1 сол то 3 сол гарантӣ 1 сол то 3 сола гарантӣ доранд стрели машина бародаро 3100 сумай 7 кило ё мақсад бо савдо мешаванд ика бародаро занг занед бо савдо мешаванд телевизор и калони чанда телевизора уна ишон дисагиан калони калоша смарт 4K YouTube Wi-Fi ҳамаша медроя ва ка 4000 сом 4000 сомон бо савдо мешаванд ё 4000 сомонш мега бо савдо мешаванд бародаро интернет ҳама чиз медроя 1200 YouTube медроя Wi-Fi ҳама чиз дора бародаро телевизори калон синкат ҳам ҳама фойда бародаро нарханав да бозори Фарғон илюстро чандиян акаҷон люстро ака хела ака ин люстро ҳаст ака 400 сом и 400 сом баъд bluetooth дора флеш карта ҳамаша мехӯрад иё ина бародаро bluetooth дора флеш карта мехӯрад баъд нашли размери 50 ё ака не 50 400 сом ҳамаша 400 ё не размери 60 550 сом и 60 550 ва наушка 180 сом размери ё 280 яна ишанам тария ё дига 550 сом не 450 нам бародаро лустро беҳтарин да магазин бародаро занг занед
иншалло лобоси бу савдо мекунам. ин номери телефон ту чанда нафар? Номер телефон магазин? Номер домашний ҳастад 1600. 21600 номери бо телефони худ чи? Номери ҳамин магазин 832 занг бизани хидаш мерафта. Не, ай Россия мумкин ба ида занг зада натумам. Наша? Не, ягон номери телефони хита хутуба буги. 985 37 43 36 бародаро занг занед бо савдо мешан. Ло бой чиза сухан кунед иншалло ай номи канали мо гап занед. Бо дастафка то хонаш ҳасте мебаранд хона да мебонанд сумам хона да метавонанд. Дастафкаш бепул даст бародаро мебаранд да хонатон мемонанд мечаспонанд баъд сума метешун меоянд. Марҳамат занг занед. ина бародаро велкои фурӯшӣ барои мақсад бачаҳои ёш бачаҳои калона барои мардакҳо лубои размер ҳаст. Ай само аста 140 и ай чанд то чанда сар мешавад нархошон? ай 350 то 2500. ай 350 то 2500 бародаро велко барои бачаҳои ёш мақсад арзонтар ая. Ёш 530, ёш 400. 530 ё 480. 480. Лубои хеле шаст бародаро. Духтарона ҳам ҳаст. Духтаронаш ҳам ҳаст. 480. ин ё ё чхелям? Женский. Чанд сумаи? 480. ин 480 сум да бародаро. И калон чандаи дувнимай? У 700 сумай. 700 сумай ё? Хеле ай. Без курса. Я вишня. Уна беранда бор. И арзон богуфтем. Размери 22 не стали 20. 26. Размери 26. бародаро занг занед бо савдо мешан юрани. Номери телефон чанда? Номер телефон му як номер телефон дадем кому? 93 11 10 93 11 10 32 занг занед бародаро бо савдо мешан.